Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, як муроҷиат дорум ба халқи тоҷик. Калону майда, шиносу ношинос, тиҷоратдору бетиҷорату сумдору бесум фарқияте надорад ба ҳама. беҳтарин мешавад то охирша тамошо кунен, гӯш кунену баъд хулосатона барорену комментария кунен. бовар кунед, агар ман комментариёро мехонам дар саҳифаи варзиши спорту мисол эмимау дигар дар ақли одам дуруст намеояд, майнаи сар меҷӯшад. неужели то ин дараҷара як хеле мо ҳамин қадар паст шавем? ман шумо да мегум одамое ки ақурат мекунед, кандаи сина мезанен, мегӯян мо балелшикем. шумо балелшик нестен, шумо як лицемерен. як баробарат ки ҳамин чест ва достоинствои одаморо задиват мекунем, падару модар семьёро ақурат мекунем вақте ки мисол варзишгаро бой мекунанд. чива дар вақти хирсандишон мо катишонем, вақте ки биридан мо кандаи сина мезанем, мо тоҷикем, мо биридем гуфта, вақте ки бой додан уже рӯтона мегардонену семья задиват мекунем ки ина ё бой додан. ин варзиша, ин спорта. ҳозир агар як дигар миллат ҳамин кора куна, як дигар миллат бой бита, бо ҳамин одамое ки ақурат мекунанд, мутаассифона комментариҳои ҳамо да менависанд ки выше голову брат, у нас всё хорошее впереди, гуфта вай мекунед, як лицемерен шумо. шумо як секунд просто анализ кунед со сторони ҳамин ситуатсияро ки бечора ҳар як варзишгар мисол чи дар футбол, чи дар мисол ММА, чи дар бокс, чӣ қадар мушкилӣ, чӣ қадар дисциплина, чӣ қадар азоба мегзаранд ки биёянд мисол номи ватана, номи халқи тоҷика, номи як хели шумо лицемерора як хелоша мисол номи тоҷик бардоранд, гуфта но рафту бой додан ин маънои вайра надорад ки мо румона бигардонему бихезем комментария кунем, ҳақурат кунем. лицемерӣ кардан дар кор нест. биёен бачаҳо, мо дур намерем. командаи ҳабиб нурмагомедов яке аз беҳтарин, яке аз бақувваттарин команда ҳозир дар ҷаҳон. правильно даже командаи ҳамун чанд нафар бой дод. комментария ҳамо да мебини тоҷикон менависанд выше голову брат. дар ин ҷани чӣ дар кораи ҳамин суханҳо? дар масъалаи тиҷоратдоро, дар масъалаи сумдоро ман чиро дар назар дорам? мисол нигоҳ кунед ситуатсия. ҳамин варзишгарои мо як баробараш спортсменҳо чи дар Москва, чи дар Питер, чи дар дигар шаҳрҳои Россияу мисол Тоҷикистон, як баробараш мардак ворид ҷои вайш нест, ку ҳамин нуждатсияи витаминизатсия дам дорад, спонсирование дам, ёрдаму дигар ҳолатҳо да бечораҳо ба умеданд. мо фақат кандаи сина мезанем, мегӯем мо тоҷикем, мо дастгирӣ мекунем, меоем додувой мекунем. не ки ман додар я дисам бигим мисол я витамин тасоска, я бақувват ша, я мисол машқ нормально. я хелеш бечоро ҳам машқ мекуна, ҳам мера да як ҷо кор мекуна ки хача ба по бихезона нормально брава добиваться куна. шумо азоби ақиба намебинед, шумо азоби ақиба намебинед. вақти бой мекунанд рӯра мегардонед, вақти биридан медавем сурат мегирем, таъриф мекунем, войма мекунем, кандаи сина мезанем. хай биёен агане мо балечкира вақти мекунем аддуши, значит мо бояд соответствовать кунем, ҳама тарафа соответствовать кунем полностью мисол ҳам дар гармӣ, ҳам дар хунукӣ, ҳам дар пастӣ, ҳам дар баландӣ, ҳам дар хурсандӣ, ҳам дар зиқӣ, дар ҳама ҷо мо бояд якҷоя бошем. мо бояд якдигарро ҳурмат кунем, якдигарро дӯст дорему сарҷам бошем. вақте рафту ягон кас бой доди маънои вайра надорад ки тамому дигар тоҷик нестаю, тамом мо бояд ҳақорат кунем, тамом мисол чест ва достоинство задиват кунему, комментариҳои безеб кунем. ҳамин як баробарат комментария кардаси пули балечков дигару дигар кадомет претензия дори навис пули ҳам билет тамам метим шумо да дар кор нест. дар ҳаётон як бор билет гирифти як хелет и то ҳаморо ҳам комментария да менависен. айба нанг номус дар кора. оз як арӯз да оз як чизи дигар да боша, як гала дар ҳаётон расход мекунӣ. рафт як бародари тоҷик да дастгирӣ кардан де 1000 рубл да билет гирифти, бихи ҳаморо ҳам комментария кун. ман мефаҳмам. аки шумо дигар тарафа тасаввур кунед ки нигоҳ кунед ҳар як ҳамин варзишгар чӣ қадар подготовка, шумо як бор висагункаи ҳаморо представит кунед, тасаввур кунед чӣ хел азоб кати мегзаранд. вақта вазна ганят кунему, мисол бароем виступат кунем, номи халқи тоҷика бардорем гуфта, но ин варзишай рафту мисол шикаст хурд, мисол яъне бой дод, дар кадом ҳолат қарор доштани ин шахсията шумо тасаввур кунед. ба ҷои як комментария хуб кардан, ба ҷои як сухани хуб навистан ки бародарам, ака, додарам, виши голову сара бардор, мо катитем, не модарта фалон кунам, хоҳарта фалон кунам, иё намешаванд, ҳамаш бой додан.
бо вақте пага бридан бо ҳаматон кундаи сина бзанем бигем мо якҷояем. И як лицемерие. биёем бародаро мо нафси худмонро биқапем, яъне сила воли чӣ хел мешава бародаро хато карда бошум бахшиш, яъне қаҳру ғазаби худмонро биқапему чемай комментариҳои безебда суханои хуб нависену якдигар фаҳмӣ кунен, якдигарро дӯст дорен, якдигарро ҳурмат кунен. ду сухани ширини шумо چی قدر قوت زیاد میتیه هر یک شخصیت ده هر یک شخصیت خودتون تصور کن یک از شما را تعریف کنه یک از شما را سخن خوب میگه روزی در روز باور کن انرژی کتی میگردن قوت کتی правильно ورزشگرا هم همین خیلی در حالتی که وایو شکست خوردن در حالتی که وایو بوی دادن وایو محتاج سخن خودم خمونه مثال محتاج не یعنی مثال конечно приятно شما комментарий нами навести ки бародарам выше голову сарта бардор мо катитем идов нашид значит доф дига мешава а вақти медроем шумо комментарий безеб мекунед ҳақорат мекунед мисол шумо ябора дабиват мекунед и хел кор намешавад барои ҳами бародаро сухани ман ягон тадда баланд расидагӣ бошад мисол одамиаю и проблемаи шумоe барои чӣ ки састаранӣ ҳами чиза ман ҳозир ҳами хел дидестам бародаро чиста мисол вақте мо балершикӣ мекунем вақте бародар мегем значит мо бояд ҳама тарафа соответствовать кунем дуруя набошем вақте хубишонда вақте зуришонда вақте бриданда катишон бошему вақте бой доданшонда ба мо ҳақорат кунем катишон набошем мо бояд соответствовать кунем раз ки мо бародарем раз ки мо дастгирӣ мекунем значит мо до конца мерем барои ҳамин беҳтарин мешавад якдигар фаҳмӣ кунем беҳтарин мешавад якдигарро ҳурмат кунем якдигарро дӯст дорему ва чӣ хеле ки ман гуфтам бародарое ки сумдор ҳастем бародарое ки тиҷорат дорем мисол исусу изол накашен танқисӣ накунен мисол ман медонам бисёр бародарое ки дастгирӣ мекунанд но бо бисёр одамое ки тиҷорат доранд намекунанд кам-кам аҳамият батен спортсменоро кам-кам витаминизация кам-кам залу дига чизоро организоват кунем ки бачаҳо машқ кунанду ҳаракат кунанд виступат кунанд мисол боқӣ дар панои аллоҳ бошед аллоҳ нигаҳбонтон ассалому алайкум